салом бинандагони гироми қадр, чуноне ки аз барномаи гузаштаи мо иттилоъ пайдо намудед, мо ҳайати эҷодии садо ва симои шаҳри Панҷакент тасмим гирифтем ки бо дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр оиди корҳои ободониву созандагӣ, инъикоси ташаббусҳои соҳибкорони ватанӣ аз ҷамоати деҳот барномаҳоро таҳия ва пахш намоем. дар барномаи гузашта аз ҷамоати деҳоти Амондара маводҳоро омода намудем. барномаи навбатии мо бошад аз ҷамоати деҳоти Саразм омода гардидааст. бояд бигӯям ки ҷамоати деҳоти Саразм яке аз калонтарин ҷамоатҳо ба шумор рафта дар ин ҷо 36260 нафар аҳолии умр ба сар мебарад ки аз он 18103 нафарашро занон ташкил медиҳанд. боиси ифтихормандист ки ҷамоати мазкурро яке аз бонуи шинохта зани чашми кордон Дилнавоз Султонова сарварӣ менамояд. мо гурӯҳи эҷодиро хуш пазируфт ва тибқи нақша аз корҳои ободониву созандагӣ, ҳаёт ва фаъолияти собиқадорони меҳнат, оилаҳои намунавӣ дидан намудем. хушбахтона занону модарон ҳамеша пешсафанд. яке аз занҳои муваффақ Мастура Нишонова мебошад. ӯ оиладор, соҳиби 5 фарзанд, 15 набира ва 1 абера аст. касби асосияш дӯзандагӣ буд. чун фарзандонаш бузург шуданд, қувваи наве пайдо намуд. минбаъд фаъолияташро ҳамчун соҳибкор идома бахшид. бинои хуштару замонавӣ сохт. ҳамчун мағозаи хӯрокворӣ ва сохтмонӣ, мағозаи мебелро сохта ва истифода дод. ҳамзамон дар ин бино нуқтаи амонатбонк фаъолият мекунад. худи ӯ чунин мегӯяд: апай Мастура, мо бисёр хушҳол ҳастем ки шумо ҳамчун зани муваффақ имрӯз дар ҷамъият сами босагзои худро мегузоред. чӣ боис гашт ки шумо имрӯз ҳамчун соҳибкор фаъолият доред? аввал дӯзанда будам, анча вақт бозорба савдо мекунем. ман ин 14 сол шуд ки ман ин магазин гирифтем, барфа пул гирифтем. аввал пештаранги союзи магазин будан инҷа. ҳаминҷо соз кардем. мана анча вақт шуд ки ман ин ҳаминҷо пештаранги союзи медонед ки анча вайрон шудаги ҳамаш. ҳаминҷо соз кардем. худоя шукр, мани 4 та писарам ҳаст, 1 та духтарам ҳаст. ҳамаш наз, ҳамаш хондагӣ. келинам 2 ташам хондагӣ, 1 таш муаллима, 1 таш медсестра, 1 таш дӯзанда, 1 таш хонашиндагӣ ман ба ёрдам мекунам. писарам ҳамаш наз, мани ҳозир писарам хондагӣ муаллим, неварам ҳамаш ҳам хондагӣ. 15 та неварам ҳаст, 1 та эварам ҳаст, ҳамаш наз. ҳамам як ҷой ба истифода мекунам. мо вақти холигӣ мо ба очем ва ёрдам мекунем. худам омӯзгорӣ кор мекунам. ғайр аз вай мисол вақти холигим ба омада очем ба ёрдам мекунам. ин очем соҳибкор шуданаш акнун 2009 сол боз инҷа соҳибкорӣ карда меистем. ман майда будам ки ҳамин ҷомо медохтан очем, сувай будан, ҳунарманд будан. ман худам бурда майда ким бозор ба бурда ҳамин бурда спорда меомадам ҷомоҳоя. аз ҳамин сабаб мисол соҳибкорӣ баям мо шавқ дорем. модарам пештар аз сар боз мисол ҷомоҳо дӯхта мефурӯхтанд. Мастура Нишонова барои саҳмгузорӣ дар рушди соҳибкорӣ, дастовардҳои арзандаи меҳнатӣ, иштироки фаъолона дар ҳаёти ҷамъиятӣ ва ғанӣ гардондани буҷаи маҳаллӣ бахшида ба рӯзи соҳибкорон бо сипосномаи раиси шаҳр сарфароз гардидааст. ӯ дар оянда низ мехоҳад ҳамчун соҳибкор боз корҳои амали хайру савобро идома бахшад, чуноне ки дар ҳар иду ҷашнҳо аз оилаҳои камбизоат дида намуда кӯмаки молиявии хешро мерасонад. баъдан расипор гардем ба деҳаи Бостонде. дар ин ҷо корҳои ба нақша гирифтаи сокинони деҳа Абулхайров Комидин бо ҳамсараш Тайлонова Мағфират моро дар ҳайрат гузошт. маблағ пасандоз намуд. мехост зиёрати хонаи худо кунад, яъне озими ҳаҷ кунад. аммо нияташ дигар шуд. хост аз худ номи нек боқӣ гузорад. мақсад гузошт ки дар деҳа барои осон намудани мушкилоти кӯдакон мактабро сохта ба истифода диҳад. бино дорои 11 синфхона ва хонаи муаллимон буда бо тарҳи замонавӣ сохтмонаш идома дорад ва дар арфаи соли нави хониши 2022-2023 ба истифода хоҳад дод. ман Абдулхайров Акбар ҳамин деҳаи Бостонде зиндагонӣ мекунам. мана برادرم عبدالخیر قیام‌الدین من تشبوس مکتبی نو ساختند
مکتب بچه مکتبی 4 رفته سال دورتر بود بچه رفته آمدن خیلتر بود برای همین قشلاق با اکنون همین مکتب ساخته هستن خدا خواهد همین سنتیابر با شده میشه 12 تا صنف خانه دارد 1 تا خانه آموزگار دارد دیگه و مردم هم یاردم داده سن خدا شکر یادم مردم خیلی شده سن дар деҳаи камар мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 43 низ 4 синфхонаи иловагӣ барои 120 хонанда сохта шуда истодааст. дар умум инҷо 605 нафар хонанда таҳсил мекунад, 40 нафар омӯзгорон ба таълиму тарбия машғуланд. مکتب ما 605 تا طلبه میخواند صنف 1 سیمینه بود صاحبکار جعفر خیرالله حاجی 4 تا صنفخانه علاقه ساخته ما با ماه سپتامبر و 2022 سال خانش 2022 یکم سپتامبر و پر استفاده می‌بریم. сафарамонро идома бахшидем ба деҳаи яккасада. дар инҷо 500 хоҷагӣ зиёда аз 2500 аҳолӣ зиндагӣ мекунад. неъматов ориф бо писараш ислом ҳамчун соҳибкор мағозаеро сохта ба истифода доданд ки айни замон ба мардум хизмат расонда истодааст. ман неъматов ислом барои қишлоқ камтар чин шавад гуфта ҳамун магазин нав кушодем ҳамун қишлоқда ҳамун камтар чин шавад гуфта магазин қишлоқ магазинда ҳама чиз ҳаст. мана дар қишлоқи яккасада якта магазин сохтмон кардему мана кушодем худо хоҳад савдомон наз барои халқ осон шавад гуфта сарсон овора нашавад гуфта ҳамҷа магазин кушодем халқ миннатдор ҳама раҳмат гуфтост худоаш ояндашам бо нағз мешавад айнам бо калонтор карда барои халқ хизмат мекунем. соҳибкор мусоева нуринисон низ барои ободонии деҳаи шӯрнова ва ба ҷои кор таъмин намудани мардум бинои 3 ошиёнаро хеле зебо ва бо сифати аъло сохта истодааст. мағоза фаъолият дорад. дар дигар ошиёнааш мехоҳад сартарошхона ва барои бонувон цехи дӯзандагӣ ташкил намуда 10 нафарро бо ҷои кор таъмин намояд. чуноне ки худи ӯ мегӯяд мусоева нурниса шӯрнова қишлоқда яшайман 4 нафар фарзандим бор. xo'jayinim bilan shu magazinni ochdi. Kelajakda Sho'rnovaning xalqimizning nimasiga hissamizni qo'shish niyatimiz. Tojikistonning obodonlashtirilishiga, Sho'rnova qishlog'iga kelajakda tikuv sexi ochib, shu qishloqda qizlarni ish bilan ta'minlamoq niyatimiz, sartaroshxona qilmoqchimiz. албатта корҳои ба нақша гирифта ва амалӣ намудани соҳибкорон боиси хушнудист барояшон барор мехоҳем. хуб, дар идомаи барномамон меҳмони хонадони модари 96 сола неъмат ва хатича гарда як суҳбати гарму самимӣ оростем. модари паричеҳра дар кати хоб қарор дошт. баробари моро дидан хушҳол гардид. бо изҳори сипосмандӣ суханашро чунин оғоз кард: хуш омадед. чанде беш раиси шаҳри муҳтарам холиқзода абдухолиқ ба аёдатам омаданд. раис инсони хеле қадрон ва меҳрубон ҳастанд. худо баракати умру ва корашонро диҳад. сипас дар бораи ҳаёти оилавияш қисса кард. шавҳарам холиқов баҳриддин омӯзгор буд. ҳамзамон иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ солҳои 1941-1945 мебошад. дар оила 9 фарзанд, 6 писару 3 духтарро ба дунё овардам. шукр ки имрӯз шахси бадавлат ҳастам. 45 нафар набера, 40 абера ва 20 чевара дорам ки дар гирдам парвонанд. аммо як тарафи ҷигарам захм дорад. духтари калониям биби розияро аз даст додам. ашкулӯгираш кард, дигар чизе нагуфт. баъдан бо раиси ҷамоати деҳот Дилнавоз Султонова суҳбат намудем. фишурдаи он тақдими шумост. раисаи муҳтарам, чуноне ки медонем оила як рукни асосии ҷомеа ҳисоб меёбад ва давлат ҳукумат нисбати оилаҳо хеле хеле зиёд ғамхориро зоҳир мекунанд ва имрӯз мо чун аз ҷамоати деҳоти саразм дидан кардем бо як оилаи намунавӣ модари хеле калонсол мушҳур ғамхор Хатича Неъматоваи 96 сола дидан кардем. албатта аз зиндагӣ зиёд қиссаҳо карданд ва аз саргузашти худ ба мо гуфтанд. шумо имрӯз чӣ гуфта метавонед нисбати ана ҳамин оила ва нисбати оила ва оиладорӣ дар ҷамоати деҳоти Саразм? дар ҷамоати деҳоти Саразм бисёр оилаҳои баромад ҳастанд. масалан ҳамон мо медонем ки одамои калонсолон
нисбат аз мо бисёртар меҳнаткаш буданд. ватанро дӯст медонистанд. Масалан, мана ҳамин кас 96 сола модари 9 нафар фарзанд. Анамун 9 нафар фарзанд ба шавҳарашон омӯзгор буданд, директори мактаб шуда кор кардагӣ чандин солҳо бозо. Худашон ҳамон колхози Ленинград ба баъд Навоӣ ба инчунин колхозчӣ шуда кор кардагӣ. ҳамон ҳозир худашон нақл карда додосен ки ҳамон зиндагия ҳама пасту баландеша гузаштам мегӯд. серигариям дидам, гушнагиям дидам мегӯд. ҳама базбиниҳоя аз сар гузаронда 9 нафар фарзандро ба воя расондагӣ. зиёда аз 45 та невара доранд. ҳамин қадар ин кас обрӯманд, ҳам одобу ахлоқашон ба ҳамаи занҳои ман ҳамон ҷамоати деҳоти Саразм ба намуна шуда метонистагӣ зан ҳастанд. ҳозир масалан шахсан худама устозам худо раҳмати Баҳриддинова Бибирозия, он кас 22 сол дар ҷамоати деҳоти Саразм кор ва фаъолият кардагӣ ва 5 сол раиси ҷамоат шуда кор карда ба ман устозӣ кардагӣ. дуюм фарзандашон ҳамон ҷонишини сардухтури Хоҷаови гарм шуда кор кардагӣ. мондагӣ фарзандашон директори мактаб, масалан мақомотои манин ҳифзи ҳуқуқ ба кор мекунанд фарзанди кенҷешон. умуман ҳатто ки ҳамон невараошонам пурсида меистанд ки мактаба тамом кардми хононетон. аз ин оила бисёр рафту омад мекунам, чунки бисёр дуоҳои нек мекунанд. ҳам тишиштами ҳозир мана дидосед давлатамо ба тинҷӣ мехоҳанд. ҷаноби олии муҳтарам президентамоя умри дароз тият гуфта аз худо пурсида мешинам гуфта худашон гуфта доданд. ин хел оилаҳо дар ҷамоати деҳоти Саразм бисёр ҳастанд. масалан гарчанде ки баъзеошон нахондагӣ бошанд, ҳам фарзандои бисёр тарбияи нағз дода калон кардагӣ. خب معلم امروز درباره پاش خوردن اویله‌های جوان بیشتر به چشم می‌رسد. شما نسبت همین پاشخوری اویله‌ها چند اندیشه دارید؟ اکنون می‌دانید زندگی به یاش‌ها بسیارتر سبک نگاه می‌کنند. چیگم اول آر بود، ناموس بود. حتی که همون عرف و عادت همون تاجیک و ازبک‌ها با چمیلدیق با دوتا نگاهدار در آمدنی نمی‌ماندند. نه که حاضر این چیزا به نگاه نمی‌کنند. من همون خیلی اگر من همین خیلی کمپیرو یا نصیحتاشون گوش کنن یاشا، من خیلی عائله‌ها بسیار ویران نمی‌شد. اور ناموس داشتگی باشد اگر بسیار ویران نمی‌شد. فکری من همین خیلی. خب با عائله‌های جوان چی گفتنی هستید؟ من با عائله‌های جوان یکم شده وطن را دوست داشتن در کار. دوم پدر و مادر. اگر همون پدر و مادر و وطن را دوست دارد اگر موندگیش همش حیات نقش شده رفته میگیرد. баъдан набераи калонияш Сайфиддинова Райҳона чунин ёдоварӣ кард. модари калонам 96 сола шуданд. ин кас 9 фарзанд доранд. модари ман калонишон буданд. раиси ҷамоатиш Саразм шуда кор кардам. 22 сол кор кардам. худо ба шукр чихта умр доданд. ҳаве дидан ҷамъият ҳамихта одамо ба ёшон расид. خدمت کردن همین با شکر میکنیم با دعای همین مادر کردیم. این کس همین خیلی باوری داشتن، دوایی داشتن. این کس حالی که زنده هستن ما خوشبختیم. فخر میکنیم که این کس سری منبع سر شده میستن. همه کارون با کرده میستن. دعای نیکشون کرده میستن. در خاتمه رئیس جماعت دهات دلنواز سلطانова با ما андешаҳояшро чунин иброз намуд. имрӯз мо хушбахт ҳастем ки дар тоҷикистони бишт осо тинҷу ором зиндагӣ мекунем. ҷамоати деҳоти Саразм калонтарин ҷамоати деҳоти дар шаҳри Панҷакент мебошад. хурду калон 30 солагии истиқлолиятро хеле хуб пешвоз гирифтем. аз tashabbusҳои созандагиву ободкории ҷаноби олӣ асосгузору сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайравӣ намуда бо корҳои ободкорӣ, созандагиву бунёдкорӣ, сохтани мактаб, обод кардани роҳҳо кӯшиш карда истодаем. 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии азизамонро самимона истиқбол гирем. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи навбатии телевизионии рушди деҳот.